салому алайкум ҳамватанони азиз. муаззама қодирова ҳастам. имрӯз ман бо шумо ҳастам. боз бо шумо ҳастам. воқеан ҳам қазияе ки дар Бадахшон рух дод ҳамагонро бетараф монда натавонист. аксарият мардуми Тоҷикистонро бетараф монда натавонист. инчунин ман бетараф истода наметавонам дар ин шабу рӯзҳо. дар аввал ман таъзияи худро ба модароне ки фарзандони худро гум кардаанд дар Бадахшон, дар аввал ба он модаре ки ашки худро резонда истодааст, зор гиря дорад имрӯз, ба модари он ҷавони 29 сола расондани ҳастам. ман ғамсарики шумо ҳастам. ман бо шумо ҳастам. ба он нафароне ки имрӯз дар Бадахшон қатл шудаанд, ба модарони онҳо таъзияи худро баён менамоям. ман бо шумо ғамшарик ҳастам. воқеан ҳам ин як ҳодисаи нанговар, ин як ҳодисаи шармовар боз шуд. боз дар Бадахшон боз ашки модар рехт. боз ашки модари тоҷикистонӣ имрӯз рехт. то кай ашки модари тоҷикистонӣ ба хотири фарзандони худ мерезад? то кай? бас аст. бас аст рехтани ашки модар. ашки модари мо барои чӣ рехта истодааст? барои он ки фарзанди ӯро қатл карданд. барои кадом ҷурми ҷиноят кардааст, содир кардааст? аз рӯи кадом мода? он ҷавони 29 сола чӣ кор карда буд? киро ғабз карда буд? киро азобу уқубат латукӯб карда буд ки имрӯз қатлаш кардем? чаро модарони тоҷикистонӣ мо имрӯз бояд ашк резонад? то кай он нафарон ашк мерезонанд? то кай шумо давом медиҳед ки имрӯз ашки модар резад? он ҷавонро ба хотири он ки аз номуси хоҳари худ, модари худ ҳимоя кард, барои ҳамон шумо ашки модарро резонден. он ҷавонро барои ҳамон шумо қатл намуден. дар кадом модда, дар кадом моддаи қонун гуфта шудааст ки кушта бояд шавад? хуб, ҷиноят содир кард. барои чӣ аз рӯи ҷинояташ 2 сол пеш ҷавоб надод? барои чӣ парвандаро рӯйпош намуден? агар ки ҷиноят содир карда бошад, ҳоло ин ҳам зери суол ҳаст. оё ӯ ҷиноят содир кард ё не? аз рӯе ки маълумотҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуда истодааст, он ҷавон ҷиноят содир накардааст. он ҷавон танҳо аз хоҳари худ, аз домани хоҳари худ ҳимоя кардааст. нангу номуси хоҳари худро ҳимоя кардааст. аз кӣ ҳимоя кард? аз душмани беруна? на. аз нафари қонундон, аз нафаре ки ҳукумат ба Бадахшон равон кардааст, то ки қонунро пайгирӣ намояд, то ки қонуниятро дар онҷо ҷорӣ намояд. худи он прокуроре ки ҷонишини прокуроре ки худ ҷиноят содир кардааст. барои чӣ ӯ ҷавобгир? то ҳол муддати 2 сол аст ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида нашуд. воқеан қазияи он прокурор чӣ шуд дар байни 2 сол? дар куҷо аст? чӣ шуд бо он прокурор ки даст дароз кард ба номуси хоҳари мо? имрӯз ман бадахшонӣ ҳастам. бале, ман тоҷикистонӣ ҳастам. ман бадахшонӣ ҳастам. ман ҳамроҳи мардуми Бадахшон ҳастам. ва ман наметарсам аз сухан гуфтан. ман наметарсам аз сухани озод гуфтан. зеро ман чунин ҳуқуқи конститутсионии худро дорам. ман истифода мебарам аз ҳуқуқҳои конститутсионии худ. имрӯз ман садо баланд менамоям ба хотири ҳифзи нафароне ки дар Бадахшон ҳастанд. монанди ман чунин занҳо бисёр ҳастанд. чунин нафарон бисёр ҳастанд. воқеан ҳам ин дарднок аст, ин аламовар аст. барои ман сеюм рӯз аст ки ман наметавонам ман чӣ хӯрда истодам, чӣ кор карда истодам. ман пайгирӣ дорам. он маълумотҳои каме ки дар интернетҳо пахш шуда истодааст, мо фақат аз ҳамон хабардор ҳастем. барои чӣ агар ки ҳақиқат медошт шумо интернетро хомӯш кардем? барои чӣ алоқаро хомӯш кардем? чаро нест? чаро мардум воқеияти ҳолро аз воқеияти ҳол бехабаранд? воқеан чӣ шуда истодааст? ҳамон ҳар як порчае ки навор барои мо фақат аз ҳамон хабардор ҳастем. чунон дурӯғи бисёр гуфтаастем ки ҳатто агар ҳақиқат дошта бошад, мардум дигар боварӣ надорад ба шумо. оё ҳаминро шумо дарк мекунед? барои чӣ бо парвандаҳои сохтаю бофта
нисбати ин миллат шумо зӯрӣ мекунед. шумо чанд нафари дигарро паси панҷара равон мекунед? ҳадафи шумо чӣ аст аслан? чӣ мехоҳед? аз мардуми Бадахшон шумо чӣ мехоҳед? тарсу шаванд? на, мардуми Бадахшон ҳеҷ вақт тарсу набуд ва тарсу намешавад. мардуми Бадахшон ҳимоя карда метавонад. аз хоҳари худ, аз зани худ, аз фарзанди худ садо баланд мекунад. ҳеҷ вақт мардуми Бадахшон хомӯширо интихоб накарда буд. ба шумо ин писанд нест ки хомӯш нестанд? шарм доред. ин шармовар аст, шармандагӣ аст. қирғизоро мегузорем як тараф. имрӯз душмани бегона қирғиз бо дигар кас дар берун ҳастанд. айни хол куштору қатл, қонунвайронкунӣ аз тарафи худи шумо шуда истодааст. мардуми оддиро шумо қатл карда истодаед. шумо фаҳмида истодаед чӣ кор карда истодаед бо ин рафторои худ. мехостам ман ба он нафароне ки 2 ҳафта пеш, ба он блогероне ки гапзан ҳастанд, 2 ҳафта пеш фақат дар бораи барону Абдуразиқ шабу рӯз 24 соат гап мезаданд, имрӯз хомӯшанд. куҷо шудед шумо? эй мардум, эй блогерон, имрӯз давонатон қулф шудааст ку? ҳарфе намегӯед ку? барои ҳимояи зану фарзанд, хоҳари худ ҳарфе намегӯед ку? хаб шуда истодаед ку? имрӯз гапдон ҳастед ку? мардуми мо хеле гапдон будааст. воқеан ҳам ман инро дидам, мушоҳида кардам. гапзан буданд. дар он мавзӯъҳое ки рақс бошад, суруд бошад, дигар чӣ бошад, ина барон бошад, дигар блогерҳо бошад, ҷанҷоли онҳо бошад, шумо ҳарф пайдо мекунед, гап мезанед. воқеан ҳам имрӯз аз миллати худ дифоъ карда наметавонед. бале, ин хеле дарднок аст. бори дигар таъзияи худро ба он модарон, ашки модарон рехта истодааст ман мерасонам. ман ҳамроҳи шумо ҳастам. ман як хоҳари тоҷикистонии шумо, ман як модар. ман хеле хуб дарк мекунам. аз даст додани фарзанди худ ин хеле мушкилӣ, ин хеле дарднок аст. ва имрӯз ман 100% он модарро мефаҳмам, он модаронро ман мефаҳмам дар чӣ шароит қарор доранд. новобаста аз сардии ҳаво рӯзи сеюм аст ки онҳо дар майдон ҳастанд. онҳо чӣ талаб доранд? онҳо ҳама фақат аз рӯи маълумотҳое ки мо пайдо кардаем, фақат талаб доранд ки ҷинояткор, қотил ҷавоб диҳад дар қонун, аз рӯи қонун ҷавоб диҳад, дар доираи қонун ҷавоб диҳад. дигар ҳеҷ чӣ. гӯё онҳо ҳоло қонунвайронӣ карда истодаанд. на, ин тавр нест. хато мекунед. ҷинояткор бояд ҷавоб диҳад. агар ин нафаре ки ҷавоне ки имрӯз шумо қатл карден, хуни ӯ дар гардани шумо аст, ҷиноят мекард, 2 сол пеш ҷавоб медод барои ҷинояти содир кардааш. на он ки пас аз 2 сол шумо рафта. ҳадафи шумо чӣ буд? барои чӣ паронден? барои чӣ ба почаш напаронден? яъне инҷо зери коса нимкоса ҳаст. яъне шумо дигар чӣ мехостен? аз ин маълум мешавад. баъс аст дурӯғ гуфтан, баъс аст мардумро фиреб кардан. ман ягон касро ба митинг, ба ён чӣ дигар даъват намекунам. ман фақат онро мегӯям ки мардум аз ҳуқуқи худ ҳимоя кунанд, садо баланд намоянд. воқеан ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ, фаъолони шаҳрвандӣ имрӯз бетараф набошанд. имрӯз садо баланд намоянд баҳри ҳимояи ҳамватани худ, то ки садҳо нафари дигарро паси панҷара бурда маҳкам накунанд. бо ҳар хел ҷурмҳои бофтаву сохта паси панҷара бурда маҳкам накунанд. имрӯз набояд мо хомӯш бошем. имрӯз мо бояд ҳамроҳи ҳамватани худ, ҳамроҳи бадахшониҳо, тоҷикистониҳои худ бошем. имрӯз бо онҳо садо баланд намоем. ман бо шумо
من مادری توجیک هستم، زن هستم، مادر خواهر شما هستم. من شما رو دستگیری میکنم. من جنگ رو نمیخواهم هیچگاه. نباید جنگ باشد. در پامیر سال 2012 تکرار نباید شود. خون صدها نفر نباید ریخته شود. الکی خون ریخت. الکی خون مردم عادی رو ریزاندن. این جنایتکارانی که خون مردم عادی رو ریزاندن باید در نزد قانون جواب دهند. در نزد قانون، اگر که قانون واقعا هم در تاجیکستان باشد. قانون هست، لیکن درای کتاب ها مانده از قانون ها. نفرانی که از قانون حمایت میکنند باید قانونیت را جاری نمایند. خود آنها جنایت کرده ایستادند و ما روی پوش کرده ایستادند. ما روی پوش نه، ببخشید، مقامات های حفظ حقوق روی پوش کردند. تا خوب یک مرغ میدوزد، یک صدا بلند میکند، پس پنجره روان میکنین کو زود پرونده آغاز میکنین، کیم چند ماده کتاب کودکس جنایتی رو به سرش بار میکنین کو. چی شد اون من قضیه همون پروکورور؟ چیکار کردین با اون پروکورور؟ برای چی معلوم نیست؟ برای چی معلومات دقیق نیست به ما؟ من به شما مراجعت میکنم. جدیداً مراجعت میکنم که اینترنت ها رو کشوین. با مردم، برای روزنامه‌نگارانی که امروز به نامش دلیل بود فامیلش از خاطرم برآمد، گپی درست گفت. واقعا هم درست گفت. با مردم اجازه دین که رفته واقعیت ها رو خبردار شوند. نوارها بگیرن. چی شده ایستاده است؟ ما معلومات خیلی کم داریم. خیلی کم داریم در دست خود. آنچه که پخش شده ایستاده است این خیلی کم است. گفتن 3 نفر کشته شده است، 5 نفر کشته شده است. با بعضی نفران از دیگر معلومات پیدا میکنیم که بسیارتر نفر کشته شده است. به خاطر چی شما کشته ایستادید؟ برای اون که اون صدا بلند کرده ایستادن؟ کسی صدا بلند کرد یا باید گریزه شود، یا اینکه باید پس پنجره، یا اینکه کشته شود؟ هدف شما چنین است؟ من امروز جدیداً محکوم میکنم. رفتار و کردار شما این خود قانون ویران کنی است. خب جوان مردم، هموطنان عزیز، صدا بلند نمایین، بی‌طرف نباشین. بلاگرانی که شب و روز درباره عبدالرازق برون حرف میگفتین، امروز میدان در دست شما است. امروز برای این صدا بلند نمایین. امروز همراه مردم بدخشان باشین، تاجیکستانی ما باشین. نه اون که از رقص و سرود و دیگر شما امروز صدا بلند کرده بودین تا امروز. امروز وقتی شما رسیده است. باری دیگر میگویم، من یگان نفر رو به میتینگ دعوت نمیکنم، فقط به اون دعوت میکنم که صدا بلند نمایند، از حقوق خود حمایت نمایند، از حقوق خود، خواهر خود، مادر خود، فرزند خود، هموطن خود حمایت نمایند. فقط من همین رو میخوام از شما. تمام، دیگر یگان چیز نیست. خب در همینجا من جنبش میکنم. مردم بدخشان هموطنان من هستین. من با شما میفخرم که امروز از حقوق خواهر خود، مادر خود، فرزند بدخشان حمایت کرده ایستادین در روزهای سرد. من همراه شما هستم. من با شما هستم. در پناه خداوند باشین. باقی تا آخر آینده شما رو به خدا میسپارم.